Ассалому алайкум, тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадед ба канали мо. Бародарони имрӯз мо қарор дорем ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, соҳиби ноҳияи Калхозобод, панҷшанбе бозори Узун. Бародаро, имрӯз бозор систар молош кам. Якнем ба қадри имкон навор мекунем. Ба ҳар ҳол пастгоҳҳои гусоладор, чор моли майда хеле паст. Қадри имкон навор мекунем, ҳамин гоҳи гусоладор савдо шудааста, ай ҳамин сар мекунем. Бародаро, шумо боша лайкҳоро фаромӯш накунед, дар комментария ҳатман ягон чи навишта буред. Касоне ки дар канал обуна шудагӣ нестанд, ба канал обуна шаванд бародарон. Дина Қазоқистон 150 сар бачаҳо омадагӣ буд ва ёро шав наворшо партофта будем. Пас эдам бачаҳои гирифтор дар кора даромада тамошо кунед. Бародаро, савдои гов гирифта гусолаш умединча. Гови хушурчаи соза бародаро, 15,000 сомонӣ харидор кардаиста, 17,000 сом гирифт соҳиби мол мека бародаро. Саҳару бега 4-5 литр шир доштааст. Гусолаш мода 15,000 харидор кардаиста, гузашта додагӣ нест. Бародарон, яке дигар гови гусоладор савдо шудааста, гусолаш буқача. Шириш чанд қай ака? 14,5 ҳазор розӣ савдо кардаиста. Бародаро, савдо шуда гови гусоладори ёш, якум гусола 13,800 сомонӣ савдо шудааст. Гусолаш мода 13,800 сомонӣ савдо шуд. Манаи чочош. Бародаро, савдо шуда гов. Иран, Иран. 21,5 ҳазор савдо шуда, саҳару бега 10 литр шир дорад. Гусолаш буқача. Саҳару бега 10 литр шир. 21 гирифтем, 22 кеса надорем. 21,5 ҳазор харидагия болои 500 сум додай, ҳозирашта додагӣ нест. Рақами телефона гап зан. 931 931 40 93 94. Харидоро боша маълумот. Адрес куҷо дай? Адрес. Адрес ҳамин район. Райони Калхозобод, Балхӣ. Харидоро боша маълумот. 500 сум болоида надодаиста. 10 литр шир мегам, мо 10 литр мегем. Соҳибаш гуфтааст, 7-8 литр да гарантия ма додааст. Чата зад, худаш шамак. Гусолаш дар пеш омад. Возврат мегирам, гови ба гарантия. Бародаро, ина якта гови гусоладори чорманчестери тоза, қадбаланд гови кало ёша. Гусолаш буқача. Раҷабали чанд пули? 35. Шириш чанд қай? 7-8 литр саҳару бега, якум гусола, гусолаш буқача. 35 та муомила дорад. Ишве чанд пула? Ишам 35 хати гусолашия. 10 та боло шир доштааст. Гусолаш нарай мода? Мода, я ҷӯй мекунам, мебинем. Я чикар назавад? 28. Чанд? 28 ҳазор бозор. Норагардиёш. Ира чанд кард? 26,5, 27 бозор кардеста, ира 28 ҳазор. Қати бачаш кардеста бозор. Бародаро, якта муҳоҷини ҳародни савдо шудааста. Бародаро, буқа мондагӣ будааст, гирифтаи нагирифтаи номаълум. 12 ҳазор рӯзи савдо кардастам, бародаро, 12 ҳазор норозист. Буқа мондагӣ будааст, гирифтаи нагирифтаи аниқ нест. 12 ҳазор норозист. Муҳоҷин савдо шуд, 12 ҳазор дол кард. 12 ҳазор дол. Хулос. Бародаро, савдо шудааста, буқо барои бастан. Ҳар душ якҷоя савдо шудааста. Харидор ай 23 ҳазор ягон чизро гузар бите гуфтааста. Sizlar necha deyapsizlar ki? 26 ming deydi. 26 гуфтааста бародаро, ай 23 ягон чизро гузашта бите гуфтааста харидор. Ҳар душон буқо барои айни хурдан шуд. Бача гуноҷина я ҳам я дуно я дуно бача гуноҷ дигараш гуноҷин нархаша гап нашд. Якум 13 ҳазор, дуюми сеюм 12 ҳазор, я дутаи дигараш 10 ҳазор. Боз душанбе шанбе ҳашт барош. Инора чанд кат бозор? 11,5 якум шан. 11,5 ҳазор якум шан кадагиай. یا چنده هم ناجینا مایدون ببین من چنده ببین 8 میلیون معامله دارم معاملهش هست اصلا کانال سبزی якта муҷинчаи буғиз савдо шудааста, 8 миллион. Necha oylik bu azmi? 7 moh буғиз бор. 7 моҳ буғиз 8,5 ҳазор муомила дорад. Як аз дайракакак чӯчӯша. Ой майдачаи неки. Чанд кади ака? Чанд кади? 6 ҳазор буғиз. Бисёр касани моро арзон мепурсанд, имрӯз арзон. Духта бача, бачаҳо пародошон хушрӯ хушрӯ. Ҳар душон 10 ҳазорӣ мераванд. Ҳоҷи бозор чӣ пурсид бозор? Напурсидам. О, фест камтар. Ҳар душа 10 ҳазорӣ, 20 ҳазорӣ фестивал дорад. Камтар туман фестивали бозори нарх метарад. Сиям миёндароз қариш паста бол муомила дорад. 9000 гуфтеста, бол муомила дорад. Бозор нечи қилди ака? 7700 сомонӣ бозор кардест. 7700. 9000 мегӯям, муомила дорад. Бозор аз 7500 то 8000 кардест. Хош калон мебинем, сафед. 1400 сомонӣ як модини сиёҳ. Модини фарқ чай. 1400 сомонӣ. Иша 8000 мега, иша 7000. Ҳоҷи чанд ка дора? Бозор чанд кад ака байша? 8000 дора. Дархостам 11 ними будааст, муомила дорад. Баъзашон хаи конкретияй барои бастан. Хаиши калкалишам камтарчариш 11 муомила дорад. Миёндарози бачаи шоршорӣ. Бозор чӣ кард ака? Шадаҳинӣ. Ёздаҳиними гуфтестам. Ша 11, ша даҳиним. Ёздаҳиним гуфтам, 11 шунидам. Ёздаҳиними гуфташудагиай. Ина бародаро, сухаи грефо. Ина бироварда гирдам, майда майда сайна. Калоншудагишам будам, чӣ хел калон мешавад, фарқ мешавад. Шу фарқ мешавад. Ира бародаро 47 пурсидеста. 22 400 пурсидеста. 22 400. Ҳозир моро ҷамъбаст мекунем. Касе то ҳамдиша тамошо кард. Дар рақами 22 нависта мемонад. Тамошо кард. Барои дастгиритон раҳмат бародарон. Аз канали мо дур нашавед. Касоне ки меҳмон аст ба канали мо обуна шавед, лайкҳоро фаромӯш накунед. Хонавода сарбаланд бошед. Иншоалло фақат рӯзи ҷумъа молбозори Ҳоҷи Шариф мерем, съёмка мекунем бароятон.